бинобар як умури расмӣ дар тоҷикистон 80% занони бадахлоқ аз 30 сола боло буданд. мақомот аз афзоиши теъдоди занони бадахлоқ дар 9 моҳи охир хабар медиҳанд. дар ин муддат ҳудуди 6000 зани танфурӯш сабт шудааст ки 400 нафар бештар аз соли гузашта аст. мақомот мегӯянд бархе аз ин занон ба такрор ба ҷиноятҳои ахлоқӣ даст зада исмашон дар ин феҳрист нав нест. аз 6000 зани бадахлоқ 32 нафар духтарони ноболиғ ва ҳудуди 1500 ҷавондухтари аз 18 то 30 сола буданд. маъмулан мақомот омори дақиқи занони бадахлоқро расонаӣ намекунанд. афзоиши теъдоди занони танфурӯш дар ҳолест ки солҳои ахир мақомот пайваста ба хотири пешгирии ин раванд иқдомҳои зиёдеро пиёда мекунанд. аз ҷумла вазорати корҳои дохили тоҷикистон ҳам бо роҳандозии рейдҳои махсус аз боздошти гурӯҳии занони танфурӯш хабар дода буд. аз ҷумла ҳукумати тоҷикистон хостори муҷозот шудани мардоне шуда буд ки аз хизмати ин гурӯҳи занон истифода мекунанд. як ҳафта пешам парлумони тоҷикистон барои ташкили фоҳишахонаҳо ҷазо пешниҳод кард. бино ба тағйироти нав дар кодекси ҷиноӣ касе ки бори дуввум барои ташкили фоҳишахона дастгир мешавад аз 5 то 8 сол аз озодӣ маҳрум хоҳад шуд. аммо таҳлилгарон мегӯянд пешгирӣ аз афзоиши бадахлоқӣ миёни занон мақомотро бояд бо таваҷҷӯҳ ба омилҳои рӯовардани онҳо ба чунин корҳо барномаҳои махсусу фарогиро роҳандозӣ кунанд. дар гузашта ҳам талоши бо кор таъмин кардани ин гурӯҳи занон анҷом шуда буд, аммо ба гуфтаи ҷомеашиносон ҳанӯз натиҷаи хубе ба бор наовардааст.